театр давлати академии драмавии ба номи Абулқосим шоҳҷоизаи фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ парасу 2025 насиби намоишномаи достони сиёвуши театри давлатии академии драмавӣ ба номи Абулқосим лоҳутӣ гардид. ҷоизаи асосии фестивал дар вазъияти тантанавӣ ба ҳайати ҳунарии театри лоҳутӣ тақдим карда шуд. ҳакамони фестивал озмун ҷои якумро барои спектакли ял ба театри мусиқӣ мазҳакавӣ ба номи Меҳрубон Назарови шаҳри Хоруғ сазовор донистанд. ҳунармандони театри ҷумҳуриявии мусиқӣ драмавии ноҳияи Данғара бо спектакли ривояти суғдӣ ҷои дуюмро соҳиб шуданд. ҷои сеюм ба театри мусиқӣ драмавӣ ба номи Туҳфа Фозиловаи шаҳри Конибодом барои спектакли бозгашт тақдим карда шуд. ҳамчунин ҳакамони фестивал дар чанд номинатсия аз ҷумла беҳтарин намоиши лухтак, беҳтарин ороиши саҳна, беҳтарин нақши занона, беҳтарин нақши мардона ва беҳтарин коргардон ғолибони озмунро бо мукофот сарфароз гардониданд. ҳамзамон барои иштироки фаъолона дар ҷашнвора намояндагони театрҳои ҷумҳурӣ бо сипосномаву ифтихорнома ва ҳунармандон бо ҷоизаҳои рӯзномаи ҷумҳурият, сипосномаи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, ҷоизаи махсуси раёсати фарҳанги шаҳри Душанбе қадрдонӣ шуданд. дар ин маросими бошукӯҳ ба роҳбарияти Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муассисаи давлатии телевизиони Сафина барои инъикос ва тарғибу ташвиқи ҷараёни фестивал озмуни парасту 2025 сипосномаҳои Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон супорида шуд. хотиррасон мешавем ки фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ парасту 2025 бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 то 21 апрел идома ёфта, дар доираи фестивали мазкур 18 театри касбии кишвар намоишномаҳои худро ки тӯли 2 соли охир саҳнавӣ гардидаанд, пешниҳоди ҳакамони озмун ва тамошобинон гардониданд.